дар натиҷаи чаппа шудани мошини ваз дар ноҳияи Балҷувон ба чуқурии 250 метр 6 нафар ҷон бохтанд. ҳодиса рӯзи 19 ноябр рух додааст. Мақомоти Вазорати умури дохилии Тоҷикистон рӯзи 21 ноябр гуфтанд ки ҳалокшудаҳо аз 27 то 67 сол доштанд. дар ин ҳодиса ронанда Маҳмадло Розиқов ва 5 мусофираш Абдуғаффор Маҳмадиев, Муҳаббат Розиқов, Сафарали Вайсов, Мирзо Али Маҳмадиев ва фарзандаш Рамазон Мирзо Али ҷон доданд, гуфтанд дар Вазорати корҳои дохилӣ. Ба қавли манбаъ ҳамаи ин афрод дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. таҳқиқи қазия идома дорад. ҳамасола дар роҳҳои Тоҷикистон даҳо нафар ҷони худро аз даст медиҳанд. имсол дар Тоҷикистон рӯзона аз 1 то 2 нафар дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ ҳалок шуданд. ба гуфтаи мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ аз аввали сол то моҳи ноябр дар кишвар 115 садамаи нақлиётӣ рух додааст ва дар натиҷаи онҳо 380 нафар ҷон дода, 1151 нафар дигар маҷрӯҳу маъюб шуданд. ба гуфтаи мақомот сабабҳои асосии садамаҳои нақлиётӣ сурати баланди ҳаракат, беэътиноӣ ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баромадан ба самти муқобил ва идораи мошин дар ҳолати мастӣ мебошад.